қабл аз шурӯи мусобиқаи гӯштии миллӣ барои дарёфти ҷоми Пойтахт 2018 фестивали бозиҳои варзишӣ баргузор шуд. дар ин фестивал варзишгарони хурду бузург ҳунари варзишии худ дар бахшҳои мухталифро ба намоиш гузоштанд. ҳунарнамоии варзишгарони кӯчак бахусус хеле ҷолиб ба назар мерасид. дар идомаи фестивал сабқати аслии паҳлавонони риштаи гӯштии миллӣ баргузор шуд. дар ин мусобиқа ки бо ташаббуси шаҳрдории Душанбе баргузор мешуд, ҳудуди 30 варзишгар аз тамоми шаҳру вилоятҳои Тоҷикистон ширкат доштанд. бахусус сабқати варзишгарони тимҳои вилоятҳои Хатлону Бадахшон инчунин шаҳри Душанбе хеле бо ҳарорат ҷараён дошт. варзишгарон дар ду гилем шурӯъ аз вазни 60 то вазнҳои 90 килои гӯштӣ мегирифтанд. ғолиби ҳар давр ба ҷоизаи пулии таъсисдодаи шаҳрдории Душанбе сазовор мешуд. ҳар ғолиби даври аввал бо 300 сомонӣ, даври дуввум 400 сомонӣ ва даври сеюм бо 500 сомонӣ қадр мешуд. ҳамчунин варзишгароне ки дар вазнҳои худ мақоми сеюмро ба даст меоранд 1000 сомонӣ, ҷои дуввум 1500 сомонӣ ва ғолибони ҳар вазн бо 3000 сомонӣ қадрдонӣ мешуданд. ғолиби сабқати ниҳоӣ ва ё соҳиби шоҳҷоиза бо мошини тамғаи Мерседес Бенз сазовор мешавад. сабқати гӯшти гирон ҳанӯз идома дорад.